Салом. Мавзӯи навбатии мо аст аз фанни биология. Мавзӯи мо ҳаст афзоиши нашвии рустаниҳои гулдор. Пеш аз оне ки дар бораи афзоиши нашвии рустаниҳои гулдор маълумот диҳем, сараввал мо бояд донем ки худи афзоиш чист ва рустаниҳо бо кадом роҳҳо афзоиш мекунанд. Хоб, афзоиши рустаниҳо. Аввал калимаи афзоиш. Афзоиш чист? нигоҳ кардем. Афзоиш чист? Афзоиш қобилияти организмҳои зинда аст ки ба худ монандро ҳосил мекунад ё зиёдшавии шумораи наслҳоро афзоиш меноманд. Яъне дар натиҷаи афзоиш кардан, вақте ки организм ба худ монандро ҳосил мекунад, масалан фарз кардем ки агар гурба афзоиш кард, аз гурба гурбача ҳосил мешавад, аз саг сагча. Аз растанӣ бояд як растании дигар ҳосил шавад. Яъне бо ин усул растаниҳо, организмҳои зинда, ҳам растанӣ, ҳам ҳайвон, ҳам одам ва ҳам микроорганизмҳо, бактерия, замрӯғҳо ҳама дар натиҷаи афзоиш зиёд мешаванд. Хоб, мақсади асосии афзоиш зиёдшавии шумораи организм аст. Хоб, афзоиш қобилияти ба вуҷуд овардани фардҳои ба худ монанд аст. Дар инҷо қоидааш овард. Хоб, акнун афзоиш дар умум дар тамоми организмҳои зинда ду намуд мешавад: афзоиши ғайриҷинсӣ ва афзоиши ҷинсӣ. Агар дар афзоиш, яъне дар зиёдшавии наслҳо иштирок кардан ҳуҷайраҳои ғайриҷинсӣ ё ҷисмӣ, инро мегӯянд афзоиши ғайриҷинсӣ. Агар дар афзоиш иштирок мекунанд ҳуҷайраҳои махсусгардидаи ҷинсӣ, инро мегӯянд афзоиши ҷинсӣ. ҳуҷайраҳои ҷисмӣ, масалан ҳуҷайраҳои пӯст, ҳуҷайраҳои бадани ҳамон организм. ҳуҷайраҳои ҷинсӣ, нутфа ва тухмҳуҷайра, ҳуҷайраҳои махсусе ки дар афзоиши ҷинсӣ иштирок мекунанд. Хоб, дар инҷо ина оварда шудааст афзоиши ғайриҷинсӣ дар натиҷаи тақсимшавии ҳуҷайраҳои ҷисмӣ соматикӣ ба вуҷуд меояд. Афзоиши ғайриҷинсӣ бошад дар натиҷаи дар ҳангоми омезёбии ҳуҷайраҳои ҷинсӣ пайдо мешавад. Яъне ҳуҷайраи ҷинсиро ба ордигар мегӯянд ҳуҷайраи генеративӣ. Ин дар бораи мафҳуми афзоиш буд ва намудҳои афзоиш. Бармегардем ба мавзӯи худамон, афзоиши нашвии рустаниҳои гулдор. Акнун рустаниҳои гулдор ба монанди чун дигар организмҳо, чун аксарияти дигар организмҳо ду намуд афзоиш доранд: афзоиши ғайриҷинсӣ ва афзоиши ҷинсӣ. Афзоиши ҷинсӣ растаниҳои гулдор мавзӯи ояндаи мо мешавад. Дар бораи гардолучавӣ ва ҷараёни бордоршавии дучанда маълумот медиҳем оянда. Видеороликҳо моро интизор бошед. Ва имрӯз бошад дар бораи афзоиши нашвӣ, яъне афзоиши ғайриҷинсии растаниҳо маълумот медиҳем. Растаниҳои гулдор бо кадом роҳ афзоиши ғайриҷинсӣ мекунанд? Бо роҳи нашвӣ. Барои чӣ афзоиши ғайриҷинсии рустаниҳоро афзоиши нашвӣ меноманд? Афзоиши нашвӣ ё номи дигар дорад вегетативӣ. Ба хотири афзоиши нашвӣ ё вегетативӣ меноманд ки ин афзоиш тавассути узвҳои нашвӣ ё вегетативӣ мешавад. Ин растаниро дар хотир доред. Растании гулдор. Хоб, растании гулдор дорад реша, дорад поя ва дорад чӣ? Барг. Инчунин дорад гул. Растание ки гулдор аст. Растани гулдор ки аст? Гул дорад, дар давоми ақаллан як бор гул мекунад. Аз гул ҳосил мешавад чӣ? Мева. Дар дохили мева чӣ аст? Тухм. Яъне гул, мева, тухм узвҳои чӣ буданд? Генеративӣ. Реша, поя, барг узвҳои чӣ буданд? Вегетативӣ. Ана ки ба хотир биёред. узвҳои вегетативӣ мегуфтем ё нашвӣ. Барои чӣ афзоиши нашвии растаниҳои гулдор шуд? Урзи нами растании мо бо ду усул афзоиш карда метавонад. Ё афзоиши ҷинсӣ, ё афзоиши ғайриҷинсӣ. Агар ин гул кунад, дар гул гардолучавӣ ба амал ояд, бордоршавии дучанда ва ҳосил шавад мева ва тухм афтад дар ягон шароити мусоид, ай тухм сабз зад бояд растании дигар, ин аллакай афзоиши чӣ кард? Афзоиши ҷинсӣ кард. Бо иштироки ҳуҷайраҳои махсусгардидаи ҷинсӣ. Ана агар ин растании гулдори мо хоҳад тавассути решааш зиёд шавад, ё поя ё баргаш, ин афзоиши нашвӣ ё вегетативӣ мешавад. Яъне зиёдшавии растании гулдорро ё умуман зиёдшавии растаниҳоро аз ҳисоби узвҳои вегетативӣ ё нашвӣ афзоиши нашвӣ ё вегетативӣ меноманд, ки дар ин ҳангом узвҳои ҷинсӣ ё ҳуҷайраҳои ҷинсӣ иштирок намекунанд ва дар натиҷа афзоиши ғайриҷинсӣ гуфта метавонем. Зашт афзоиши ғайриҷинсии растаниҳои гулдор ин афзоиши нашвии вегетативӣ аст. Хоб, реша, поя, барг узви вегетативӣ буд ку? Ба ҳамин хотир вегетативӣ гуфтем як номша. Ва ибораи дигари вегетативиро мо гуфтем нашвӣ. Ба ҳамин хотир афзоиши нашвӣ ё вегетативӣ шуд. Хоб, акнун роҳҳои афзоиши нашвии вегетативӣ. Якум мо дар инҷо гап мезанем афзоиши нашвии рустаниҳо ба воситаи навдаи зеризаминӣ.
خب навдаҳо гуфтем навдаи зеризаминӣ мешаванд, навдаи рӯизаминӣ мешаванд ва растаниҳо метавонанд ки ҳам тавассути навдаи рӯизаминишон афзоиш кунанд ва ҳам тавассути навдаи зеризаминишон афзоиши нашвӣ кунанд. Қани бинем дар мавзӯи навдаи зеризаминӣ кадом усулҳои афзоиши навдаи зеризаминӣ будааст. Хоб нигоҳ кардем. Навдаи зеризаминӣ худ дар мавзӯи поя мо гуфтем ки шакли худро иваз мекунад ва табдил меёбад ба решапоя, табдил меёбад ба лунда, шакли худро иваз кунад, табдил меёбад ба чӣ? пиёза. Ва ҳамин растаниҳое ки ҳамин се навдаи зеризаминиро доранд, метавонанд ки тавассути ҳамин навдаи зеризаминишон афзоиш кунанд. Хоб чӣ хел нигоҳ кардем. хоб решапоя чӣ дорад? Газна, тавланг, ғуммой, шақоиқ, ливондар, аспидистра, растании хонагӣ. Ман инҷа ду растанӣ овардам. Ана иниш ливондар, гули ливондар, ин бошад шақоиқ. Хоб гули ливондар ва шақоиқ чӣ доранд? Решапоя доранд дар зери хокаш. Вақте ки мо решапояи ҳамира ҷудо мекунем, ягон қисмати решапояша ҷудо мекунем ё аира ҷудо мекунем, дар як ҷои дигар мебарем, дар решапояша мешонем. Ай решапояш поя месабзад, тасаввур айрешаш насабзид. Мо решапояи пояи зерихокиша решапояша кандем, як ҷои дигар шинондем, ишам хел ва аз ин як растани дигар шуд, аиш як растани дигар. Як растанӣ буданд, ду растанӣ шуданд. Лекин тавассути кадом уздиё шуданд? Тавассути решапоя. А решапоя худаш чӣ аст? Навдаи зерихокӣ. Пас ин афзоиши нашвӣ тавассути чӣ шуд? Тавассути навда шуд. хоб дар ши лунда мо картошка ноки заминӣ то пинамбур дорем ки лунда дорад. Охест? ё картошка мисоли оддӣ. Мо масалан дар аввали баҳор картошка мекорем, дар замин картошка мешинонем. Картошкаро 1 килограмм мешинонем, мехарем ай бозор. Картошкаро баъзан вақт пора мекунем, вобаста ба миқдори чӣ? Чашмакош ва онро мешинонем. Чашмак дар ҳамин чашмакош муғҷа. Баъд картошка мебурояд, хулоса инкишоф меёбад, гул мекунад. Баъд охир дар вақте ки тирамода картошкаро кофтанӣ мешавем, дар зери хок мебинем ки як гала картошка аст. Яъне аз як ҳиссаи картошкаи мо 1 килограммӣ ё 0.5 килограммӣ мегирем картошка. 1 килограмм картошка хӯрда будем, мо як гала картошка мегирем. Яъне ки аз як картошка мо метавонем ки якчанд ҳисса ҷудо карда, якчанд картошкаи дигар чикор кунем, дар инҷо шинонем ва картошкаҳои зиёд ба даст орем. Яъне бо ин гуфтани ман чиро дар назар дорам? Вақте ки мо ҳамин лундаи картошкара айбехи як картошка мегирем, 10 та лундаи картошка аст, 10 ҷо мешинонем ё ҳар як лундаро бо ду ҳиссаӣ мекунем, 20 ҷода мешинонем. Аз як картошка, аз як бехи картошка чанд та шуд? 20 та картошка. Ана мебошад афзоиши нашвӣ тавассути лунда. Акнун савол мешавад, барои чӣ лунда дар онҷо сабзиш мекунад? Чунки гуфтем дар лунда чи аст? Муғҷа. Вақте ки мо мешинонем дар онҷо, муғҷаҳо аз ҳисоби моддаи захиравӣ дохили лунда ғизо мегиранд, сабзиш мекунанд ва растаниро ба вуҷуд меоранд. Пиёзак. Афзоиши нашвӣ тавассути пиёзак ҳам ҳамин гуна аст ба монанди лунда. Вақте ки мо пиёзро, гули лоларо, наргисро, сивалафро мегирем, аз як ҷо ба ҷои дигар мешонем, аз ҳисоби ин муғҷаҳое ки дар дурун дорад, метавонад ки ё муғҷа пиёзакҳо низ меноманд ёра, пиёзакҳои нав ҳосил шавад. Баъд ҳар як пиёзака вақте ки ҷудо мекунем мешонем, ҳар як пиёзак мешавад як растанӣ, ё пиёз ё мисол гули лола бошад лола. Хоб ин гуна аст роҳҳои афзоиши нашвӣ тавассути навдаи зери хокӣ. Акнун навдаи рӯизаминӣ. Роҳҳои афзоиши нашвӣ тавассути навдаи чӣ? Навдаи рӯизаминӣ. Кани бинем навдаи рӯизаминӣ ка чӣ хел зиёд мешудааст. Мо дорем қаламчапоя, дорем фарғуш, дорем пайванд ва дорем танобак. Яъне усулҳои афзоиши нашвии рустаниҳо тавассути навдаи рӯизаминӣ 4 усул доштааст. Қаламчапоя, фарғуч, пайванд, танобак. Ко қаламчапоя дида мешавад дар сафедор, бет, традискансе, гулхонагӣ, хулоса растаниҳо. Ва фарғуч бошад дар қот, бектошӣ, пайванд бошад дар себ, мурӯд, нок, танобак бошад дар шотути заминӣ. Акнун ҳар яктиро шарҳ медиҳем. Масалан сафедор. Фарз кардем ки сафедор растании қоматбаланд аст. Хоб аз як минтақаи ҳамин навдаи паҳлӯии сафедор мегирем як қисматакро, як ҳиссаро ва қаламча меномиро. Онро меорем дар хок маҳкам гур мекунем. Дар хоке ки намнок бошад, ғизо бисёр дошта бошад, ин чӣ кор мекунад? Решаҳои иловагӣ ва паҳлӯӣ ҳосил мекунад ва ай муғҷаҳое ки дошт, муғҷаҳо инкишоф меёбад ва ангам сафедор месабзад меравад. Яъне ана мера мегӯянд қаламчапоя.
یعنی ما یک قسمتی پایه را یا نوده را انتخاب نموده قلمچه کردیم. قلمچه پایه یا قلمچه نوده میگن با بار دیگر. یعنی تمام رستنهایی که در اینجا اشاره شده است همش با اصول قلمچه نوده یا قلمچه پایه زیاد میشود. خب مکانیزم اساسی در قلمچه پایه قلمچه نوده این حاصل کردن ریشه های ایلوگی و ریشه های پهلوی است. اگر این رستنی ریشه ایلوگی پهلوی حاصل کردن نمیتونست این انکشاف نمیاد. به همین خاطر همه رستنی ها بالای قلمچه نوده یا قلمچه پایه زیاد نمیشوند، اما همه زیاد میشن که قابلیت حاصل کردن ریشه های ایلوگی دارند از نوده هاشون. فرغوج بسیارتر در رستنی های بوتگی دیده میشود. خود بوته بکتاشی بوته یا همش بوته قریب که خب بوته ما میدونیم که پایه اساسی نداشت. همه همه پایه های بوته اخیر بودن. فرض کردیم که بوته باشه اما اینه پایه اساسی نداره. ما چی کار میکنیم؟ انا این بوته را یکی از پایه هاش میگیریم و پایه هاش اما پایه‌اش یکی از پایه‌اش زیر زمین میکنیم. خیر میخوایم دو تاش با طرف دام میکنیم و زیر زمین زیر خاک کردیم و یک قسمتی همون پایه را بالای خاک. یعنی دیدین اینه پایه را خم کردیم زیر زمین کردیم بالا. تمام. خب همین قسمتی که ما زیر زمین کردیم این طرفتم پوسلاقش رو میتراشیم تا کم بیارنه کم بیا چوب دیلا همش تراشتن نمیپرتیم فقط پوسلاقش میتراشیم. برای چی؟ برای تیزتر ریشه راندن. از میگیم برای چی؟ وقتی که پوسلاقش رو تراشتیم یکو این حساب چی غذا میگیره با سوال میشود. وقتی که این ریشه های خودش آب و ماده میره میتیاد این آب و ماده میره توسط چوب رفتن میگرد بالا و این خودش فتوسینتز میکنه و ماده غذایی که فتوسینتز کرد ابرد نه به ریشه نمیاد. برای که ما پوست خطر داشتیم که پوست چی داشت؟ پوست پوک لیف و ماده های ارگانیکی توسط چه حرکت میکردن؟ لیف دیگر نیست و ماده ارگانیکی ابرد نه به اینجا نمیویند. پس ماده ارگانیکی میویند در این منطقه کالیوس رو میکنن. کالیوس به خاطر میاریم از موضوع بافته مرسیموی یک نمود بافته مرسیموی زخمی بود کالیوس نام داشت و کالیوس که اوسی میشه و در اینجا چی ریشه های ایلوگی پهلوی میشه و در نتیجه این رستنی خودش میتونه که بعد مستقلانه و هم ماده ها را جبه دست خوک هم فتوسینتز کند دیگه به احتیاج ندارد. ما میتونیم که با این رستنی رو از رستنی مادری چیکار کنیم؟ جدا کنیم. این بود اصول افزایشی چی؟ فرغوج. اصول پیوند بسیارتر در باغداری استفاده می شود. یعنی در رستنی های درختی سیب، مرود، نوک، آلو، گیلاس خیلی همه رستنی های درختی قریب پیوند دارند. لیکن در پیوند کردن مخصوص اولاد رستنی نمود رو با نمود خودش یعنی هر رستنی در هر رستنی مثلا من گیرم زردالو در سفید رو پیوند کنم نمیشود یا که گیرم انگور در سیب پیوند کنم نمیشود. این وابسته به همون نمود و اولادی رستنی است. سوال میشه برای چی؟ اینجا مهم درست اومدن کمبی است. کمبی در کمبی بازی میفهمم بعد فهموتر میشه. نگاه خب ما در پیوند داریم دو رستنی داریم رستنی تک پیوند داریم رستنی پیوند دوست. خب تصور کنید که این رستنی که من تصویر کردم سر شاخه این رستنی پیوند دوست است. این رستنی میشه تک پیوند. اگه پیوند دوست از تک پیوند چی فرق دارد؟ میگم پیوند دوست رستنی است که ما از وی برای پیوند کردن قلمچه رو نوده رو انتخاب میکنیم. تک پیوند رستنی هست که ما در آن پیوند میکنیم همون قلمچه انتخاب کرده همون رو. اکنون این را در تجربه میفهمیم. فرض کردیم که ما یک باغ دارم و در آن باغ 20 دانه 20 بیخ درختی سیب دارم. تمام. خب 20 دانه گفتم از 20 دانه 10 دانهش سیبی صفتش نسبتا پستر فرض کردیم که سیبی زرد است. خب و 10 دانه دیگه سیبی سرخ است. سیب سرخ چه کلون است. کلونی بازارگیر میگیم یعنی که بسیاری آنها رو استفاده طلبات خلق برای اون زیادتره. اکنون من برای اون که بسیارتر فایده گیرم از همین باغ باید چیکار کنم؟ یعنی که باید کاری کنم که همه سیبا چی شوند سیب سرخ. اما اگر که بگیم که سیبای سفید همشه یعنی که بگیریم نابود کنیم و ابرد سیبای سرخ بیاریم بشنونیم کوچه چینانی کنیم این تا اون وقتی که میسبزه و تا وقتی که وای حاصل میدهد خیلی وقت میگذره. برای همین ما اصول نو رو استفاده می‌کنیم پیوند رو کوچه چینانی و پیوند رو استفاده می‌کنیم. چیکار می‌کنیم؟ اینه
пайванддӯст бозе дар инҷо себои сурха. Аммо сурхе ки гуфтем ку сифатиш баланд ва такпайванд бошад, себе ки сифатиш гуфтем чи аст? Пас зард. Яъне ҳозир мо себи зардро бояд аз байн барем, себи сурхро зиёд кунем. Хаст? Аз себои сурх ман қаламчаро интихоб мекунам ё кун растане ки аз вай интихоб карда мешавад чизи пайвандкунанда. И пайванддӯст ине. И дӯст медорад пайваст шудан дар любой чиз, дар ҳамин мақсад дар дигар себ. Ва себое ки мақсад гуфтем ван сифатшон пастай такпайванданд. Себои 10 та себи сифати паст ҳамаша навдаҳоша мебарем, аз боло болотаро мебарем ки барои инкишофёбиш осон шавад. Ва навдаҳое ки аз пайванддӯст гирифта будем дар вай пайванд мегзорем. Хуб ин гуна. Ин гуна мегзорем, мустаҳкам мебандем ва бояд як намуде пайванд кунем ки камбияи пайванддӯст қати камбияи такпайванди мо яъне ки рост биёянд, дуруст биёянд ки онҳо ба ҳамдигар часпанду оянда инкишоф ёбад дар инҷо растании дигар. Ва инкишоф меёбад дар чи? Аз ҳамин ҷои пайвандкардагии модда калиус ҳосил мешавад. Калиус бофтаи захмӣ. Ва ранге ки мо ягон минтақаи баданмон оператсия мекунем, чӣ хел захм пайдо мешавад, инам хеле пайдо мешавад. Ва аз ҳамин ҷои захмӣ болоро агар нигоҳ кунем, себои сурх мекунад, мисол чанд сол пас поён бошад, агар ай поён ягон навда буромад, яке буромаду себ кард, агар ин себ сафед, аммо зард мешавад. Лекин мо бояд навдаҳои поёниро чӣ кор кунем? Бурида партонем, ба хотире ки навдаҳои болоида ғизо хубтар ва зиёдтар равад. Хоб, ин буд пайванд. Дигар чиз, шохтуи заминӣ бо танобак. Ҳамин шохтуи заминӣ растанӣ аст ки танобак дорад. Танобакаш дар замин, дар куҷое ки рафт ба замин расид, ҳамин ҷои расидаи танобакаш реша ҳосил мекард, решаи иловагӣ. Ва аз ҳамун ҷои решаи иловагӣ ҳосил кардагӣ давомаш мешавад растании дигар. ин тараф бошад, бо ҳам хел танобак ҳосил мекунад, бо ҳамин ягона растане ки бо ҳамин танобакҳо мӯякҳо зиёд мешавад, ин шохтути заминӣ аст. Хуб, ин буд дар бораи навдаи афзоиши нашвии растаниҳо тавассути навдаи рӯи заминӣ. Хуб, афзоиши нашвӣ бо воситаи реша. Бо воситаи реша се усули афзоиши нашвӣ аст. Ин қаламчареша, бехҷаст ва лундареша. Хуб, нигоҳ кардем, мо гуфта будем дар мавзӯи метаморфози реша ки метаморфози реша лундареша доранд. Ҳозир мебинем буро. Ки пеш аз вай қаламчареша, бехҷаст ва лундареша ҳастш. Ин се усули афзоиши нашвӣ бо воситаи реша. Хуб, нигоҳ. Тамашки буғӣ, настаран, хуч, қоқӯ ва баъзе навъҳои себ тавассути қаламчарешӣ зиёд мешаванд. Бехҷаст, сафедор, ғуббайро, ёс, олуболу, тамашк, маҳлаби русӣ, арзонбет ва лундареша бошад. Гули кавкав, картошкагул, қосигулак, батат, ҳамон растанае ки лундареша доштанд. Акнун механизм. Вақте ки мо мегем хай мисол қоқура, қоқура мешиносем бисёртар, ба қоқур мисол дорем. Ҳамин қоқура агар бинен баргош нахелия дар замина ба як поя дорад, иҷа гул дорад, дуда гул. Анами решаҳое ки дар зери хок аста, дар қоқу, як қисмати ҳамин решаша мегирем, ҷудо мекунем ва дар як ҷои дигар оварда мемонем. Дар хок мешинонем. Ва ин решаҳои иловагӣ ҳосил мекунад ва айсо муғҷош месабзад, мешавад як қоқуи дигар. Боз чӣ фарқ кард аз қаламча навда ё қаламча поя? Просто дар қаламча навда, қаламча поя мо як қисмати пояю навдаро қаламча мекардем, дар инҷа як қисмати решаро, ягон ҷои чашмбандӣ ё қиндӣ надорад. Осон аст. Любой ҳамин растани дар тамашки буғира, настарана ё баъзе себҳора ё ин ки қоқура метавонем ки бо ҳамин усул чикор кунем? Зиёд кунем. Дар чӣ? Бехҷаст. Бехҷаст, сафедор, ғуббайро, ёс. Мисол сафедор. Сафедор растанӣ медонем ки чи аст? Растани аст ки дароз сабз мекунад. Мисол барои ягон бино сохтан, ягон хона пуштан, мо сафедор лозим шуд. Мо сафедории худмонро чикор кардем? Буридем барои аз он ҳосил кардани маслоҳои сохтмон. Вақте ки ира буридем, ай паҳлӯҳои ҳамин айсои муғҷаҳои иловагӣ навдаҳо ҳосил мешаванд, пояҳо ҳосил мешаванд ва берун мебуранд. Аз реша буромад. Ҳама амин мегӯям бехҷаст. Бехҷаст дар бехи растанӣ якчанд растаниҳои дигар сабз дидан буромаданд. Ин на танҳо дар бурида партофтан, бурида напартоем, ҳамин хела мебуранд. Просто дар ҳангоми буридан зиёдтар мебуранд. Хоб, ин буд бехҷаст. Дигар лундареша. Лундареша кадом растание ки лундареша доранд? Мисол гули кавкав. Гули кавкав агар бинем, ин хеле лундарешаҳо дорад. Агар ҳамин як лундарешаша ман гирифтам дар ҷиш рондум, як гули кавкави дига мешавад. Ин мисол 5 та лундареша дошт. 5 та ҷода агар ман шинондум,
5 мешавад чӣ? 5 мешавад вале кавкав. Ягон ҷои қиндӣ надорад. Хоб ин буд афзоиши нашвӣ бо воситаи реша. Барг ё ин ки қаламча барг. Афзоиши нашвӣ тавассути барг фақат як роҳ дорад. Инам ном дорад қаламча барг. Дида мешавад дар гӯри бегония, брофилиум ё ин ки сабргиёҳ, сансевера, лимӯ, бинавшаи узамбарӣ, сенполия, дилгиёҳи марғӣ. Тасаввур кунем ки ин як барги лимӯ бошад. Барги лимӯро гирифтем дар чӣ? Дар хок мешинонем. Дар хок ки шинондем, аз ҳамин барги лимӯ аз поёни вайош, аз поёни лаличаи баргаш осиб мекунад решаҳо. Чӣ осиб мекунад? Реша. Хоб ана дар болош бошад ҳастаи муғҷаҳо. Дар ҳамин паҳнаки барг муғҷаҳо аст. Ҳамин муғҷаҳо месабзад оянда месабзад ин ҳамун барги лимӯ бошад, як лимӯ мешавад. Хоб ана меро мегӯянд қаламча барг. Ин барги брофилиум будааст. Барги брофилиум. Бо барги брофилиум ҳам хел, барги лимон ҳам хел, яъне ҳамаи ҳамиҳо бо ҳамин усул зиёд мешаванд. Охирон усули афзоиши нашвии растаниҳо ин бо усули парвариши бофтагӣ аст. Ба воситаи бофта мо дар ин усул чӣ кор мекунем? Як дар шароити лаборатория аз реша, поя, барг, яъне аз узвҳои вегетативии растанӣ фақат ҳуҷайраҳои бофтаи мерисемияро мегирем. Ҳуҷайраҳои бофтаи мерисемияро мегирем, дар пробиркаи махсус мегузорем ва дар дохили он пробирка ҳамаи шароитҳо барои тақсимшавии ҳуҷайраҳои мерисемӣ вай мекунем. Шароита таъмин мекунем. Дар натиҷа ҳуҷайраҳои бофтаи мерисемӣ тақсим мешавад ва қисматҳои ҷанинро осиб мекунад ва оҳиста месабзад, мешавад як майса. Дар озмоишгоҳ, ман гуфтам дар ҳамун лаборатория, ҳангоми фароҳам овардани шароит, яъне ки ҳарорат, намнокӣ, равшанӣ, аз ҳуҷайраҳои бофтаи ҳосилкунандаи растаниҳо қобилияти фаъолона тақсим мешаванд ва қисматҳои ҷанинро осиб мекунанд. Ва вақте ки ҳамин қисматҳои ҷанин осиб шуд, бофтаи ҳосилкунанда худш осиб шуд, метавонад ки дигар бофтаҳоро осиб кунад ва оҳиста ба як растании ҷавони мукаммал табдил ёбад. Ин буд афзоиши нашвии растаниҳои гулдор. Саломату сарбаланд бошед.